духонага дар доми советӣ мекуфтед, то ки маконашам хуб бошаду таъмирашам босифат. Ина марҳамат варианти беҳтарин барои шумо. Дар назди диагностика, назди донишгоҳи тиҷоратӣ дар ҷойгир мебошад духонагаи фурӯшӣ бо таъмир қисман бо чизу чорааш. Суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона чӣ хеле гуфтем назди диагностикада. Мана ҳамин диагностика, дар ин ҷо донишгоҳи тиҷоратӣ ва аз ин тараф якум советскӣ. хонаи фурӯшимон дар ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. мана ҳамин трезаи хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 38 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон. дӯстони азиз, балкони хона тақрибан боз 7-8 квадрати дигар мешавад, яъне бо ҳисоби балкон 45-46 метри квадратӣ мешавад. ва марҳамат худи балкон. хона дар чорум ошшона ҷойгир мебошад. худи бино аз 4 ошшона иборат аст. хона бо таъмир ва қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне седа телевизор, яхдон ва мошинаи ҷомашӯйра мебаранд. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. нархаш 680 000 сомонӣ. нархи охир мебошад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои реклама 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.